медонед чӣ? Ман барои худ як чизро фаҳмидам. Агар ба кӯҳ равӣ, бояд ба қуллаи баландтарини он бароӣ ва агар ба варзиш машғул шавӣ, бояд баҳри музаффариятҳо талош намоӣ. ин суханҳоро мо ба хотири он гуфтем, ки аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба яке аз ноҳияҳои пешгоми вилояти Хатлон, ноҳияи Данғара сафар намудем, то дар мавриди иншооту дастовардҳо ва соҳаи варзиши ин ноҳия баҳри шумо бинандаи азиз қисса бикунем. ноҳияи Данғара дар қисми ҷанубу шарқии ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни арзҳои 38.08 дараҷаи шимолӣ ва арзҳои тӯли 69.17 дараҷаи шарқӣ ҷойгир шуда, яке аз ноҳияҳои кишоварзии мамлакат маҳсуб мешавад. соли таъсисёбии ноҳия ба моҳи июли соли 1932 рост омада аз шимолу ҷануб бо ноҳияҳои Темурмалику Восеъ ва шаҳри Норак ва аз ғарбу шарқ бо ноҳияҳои Абдураҳмони Ҷомӣ ва Ёвон ҳам марз буда, аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 115 километр дуртар мавқеъ гирифтааст. иқлими ноҳияи Данғара субтропикӣ хушк ва гарм буда, дар нишебиҳои ҷанубу ғарбии қатор кӯҳҳои Вахш маскан гирифтааст ва аз сатҳи баҳр дар баландии 600 то 1990 метр ҷойгир аст. масоҳати ноҳия 2000 километри мураббаъро ташкил дода, аҳолияш зиёда аз 170 000 нафарро дар бар мегирад, ки аз ин шумора 56 400 нафарашро ҷавонон ташкил медиҳанд. дар ҳудуди ноҳия шумораи зиёди корхонаҳои саноатӣ амал мекунад ва мавриди зикр аст, ки бештари аҳолии ноҳия ба соҳаи пахтакорӣ, боғдорӣ, ғаллакорӣ ва кишоварзӣ шуғл меварзанд. дар ноҳияи Данғара ба соҳаи варзиш таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мекунанд. дар умум 102 иншооти варзишӣ дар ҳудуди ноҳия фаъолият мекунад, аз ҷумла як варзишгоҳ, 29 толори варзишӣ, як маҷмаъаи варзишӣ, 105 майдончаи варзишӣ, 2 ҳавзи шиноварӣ, як мактаби варзишӣ, 2 иншооти махсуси варзишӣ амал мекунад, ки дар онҳо 30 мураббӣ ва 734 нафар варзишгарон, ки аз ин шумора 99 нафарашон бонувон мебошанд, риштаҳои гуногуни варзишро талқин мекунанд. агар соли 2020 варзишгарони ноҳия дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ 32 медал ба даст оварда бошанд, пас дар 5 моҳи соли 2021 варзишгарони ноҳия дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат варзида ба гирифтани 232 медал ноил гардиданд, ки аз ин миқдор 66 нишони тилло, 70 нишони нуқра ва 98 нишони биринҷӣ маҳсуб мешавад. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҳудуди ноҳияи Данғара 23 иншооти гуногуни варзишӣ таҳриррезӣ гардидааст ва бояд сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. шогирдон низ дар мусобиқаҳои сатҳи ноҳиявӣ, минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гарда истодаанд. тӯли солҳои охир дар ҳақиқат ба назар мерасад, нисбат ба солҳои пештар дастовардҳо зиёд гашта истодааст. мо кӯшиш менамоем, ки дар оянда боз ҳам дар ноҳия ин соҳаро рушд дода, намудҳои нави варзишро қабул намоем ва ҷавонон, наврасон ҳама ба варзиш боз ҳам зиёдтар машғул шаванду ҳам солимии худро ба даст оранд. яке аз гӯшаҳои зебоманзари диёри тоҷикон, Данғараи бостонӣ, таърихи басо бою рангин дорад, ки он ба қаъри асрҳо мерасад ва дар давоми соҳиб истиқлолии кишвари маҳбубамон бо бунёду ба истифода додани як қатор иншооту гулгаштҳо ва боғҳои фарҳангиву фароғатӣ, ноҳия симои хешро куллан дигаргун карда ба яке аз ноҳияҳои тамошобобу сайёҳӣ мубаддал гардидааст. маркази ноҳия шаҳраки Данғара маҳсуб мешавад, ки замоне бори аввал ба ин ҷо меоед, куллан худро дар шаҳраки афсонавӣ тасаввур мекунед.
сокинону ҷавонони ноҳия шукрона аз фазои сулҳу субот карда ба самти варзиш таваҷҷуҳи хоса зоҳир мекунанд. бисёре аз сохторҳои варзишии ноҳия дар ин маҷмӯаи варзишии замонавӣ ки бо ҳама шароитҳои замони имрӯз мутобиқ мебошад амал мекунад. боиси зикр аст ки санаи 31 августи соли 2016 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин маҷмӯаи муҳташами варзиширо дар ҳудуди ноҳия мавриди истифода қарор дода буданд ва дар давоми 5 соли фаъолият аллакай дар ин ҷо варзишгарони касбии ноҳия ба воя расида дар мусобиқаҳои гуногуни ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат меварзанд. барои бунёди ин маҷмӯаи варзишӣ наздики 100 миллион сомонӣ харҷ гардида он аз 4 ошёна иборат мебошад ва масоҳати умумияш 14253 метри мураббаъро дар бар мегирад. муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Данғара дар ошёнаи чаҳоруми маҷмӯаи варзишӣ ҷойгир буда барои рушду нумӯи варзиш дар ноҳия нақши бориз дорад. дар муассисаи номбурда 10 намуди варзиш аз қабили волейбол, футбол, баскетбол, бокс, варзиши сабук, куштини ҷудо, тарзи озод ва миллӣ, муайтай, вазнабардорӣ ва муҳорибаҳои ҷангии дастӣ ба варзишгарону ҷавонони ноҳия омӯзонида мешавад. варзишгароне ки дар мактаби варзишии ноҳия тамрин карда ба воя расиданд, то имрӯз ба як қатор дастовардҳои варзишӣ ноил гардиданд. роҳбарият ва кормандони муассисаи мазкур баҳри боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи варзиш дар ҳудуди ноҳия миёни хеш зуд машваратҳо мегузаронанд. бинандагони гиромӣ, чуноне ки дар боло гуфта гузаштем, бисёре аз намудҳои гуногуни варзиши ноҳия дар ҳамин маҷмӯаи варзишӣ бо шароитҳои хуби варзишӣ фаъолият мекунад. куштини тарзи озод аз намуди варзиши писандидаи бештари наврасону ҷавонони ноҳия маҳсуб мешавад, ки ҳамарӯза наврасону ҷавонон дар ин толори на он қадар барҳаво машқварзӣ мекунанд. варзишгарони ноҳияи Данғара аз намуди куштини тарзи озод дар мусобиқаҳо фаъол ноки нишон дода, бештари медалҳоро аз ҳамин намуди варзиш ба хазинаи дастовардҳои варзишии ноҳияи Данғара зам карданд. ҳоло чанд тан аз варзишгарони муваффақи ин толор якҷоя бо мураббиашон барои иштирок дар мусобиқаи кушоди варзишӣ аз намуди куштини тарзи озод ба шаҳри Панҷакенди вилояти Суғд сафар карданд, то ноҳияи Данғараро дар ин мусобиқа намояндагӣ кунанд. ба ҳамаи ин варзишгарон ки теъдоди умумияшон 60 нафарро ташкил медиҳад, ду мураббии мактаби варзишӣ тамрин медиҳанд. Комрон Одинаев аз зумраи мураббиёни навкори ин толор буда давоми 1 сол аст ки фаъолият мекунад. дар умуми ҷаҳонӣ ҳам беҳад пешрафта куштини тарзи озод дар ноҳияи мо ҳам хело пешрафта истодааст, рӯз ба рӯз, моҳ ба моҳ. мо дар ният дорем ки дар як мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дар ҳамин маҷмӯаи варзишӣ гузаронем, чунки варзишгарои мо ҳам хела тайёрӣ дидагиянд, тайёрии умумӣ дидагиянд. кӯшиш кардем ки мо ҳама вақт номвардори парчами Язидамон бошем, шогирдои хуб тайёр кунем. имрӯз ҷавонони мо ба варзиш хело шавқу рағбат зиёд доранд. дастовардҳо ҳаст саймуда, машқ хуб рафтеста. мо имрӯз кӯшиш мекунем ки ҷавонони мо аз як кори дигар карданда биан дар ҷа машғулият машқ кунанд, ая беҳуда гардида барои саломатии худшон. миёни ин ҳама тамрингирандагон насли наврас низ фаъолнокӣ нишон дода, аллакай аз мураббӣ усулҳои гуногуни ин намуди варзишро омӯхтанду дар рафти тамринҳо аз уҳдаи иҷрои он ба хубӣ мебароянд. ин ду наврасе ки ҳоло рӯи экранҳои мо мебошанд, Мустафои 9 сола ва Акбари 6 сола мебошанд, ки ба ин риштаи варзиш меҳри амиқ доранду дар мусобиқаҳои вилоятӣ борҳо ноҳияи Данғараро муаррифӣ карданд. من طول 3 سال است که در همین مؤسسه مشق و تمرین میکنم. من در مسابقه های جمهوریوی ولایتی اشتراک کردم و میخوام که مشق و تمرین هایم رو زیاد کنم، بیرون از کشور آبروی تاجیکستان رو بلند بردارم. ما تشکر میگوییم به اساسگزار صلح وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان که با ما جوانان چنین مکتب‌های ورزشی گشوده ایستادند و ما کار میکنیم که نام تاجیکستان رو در عرصه جهانی بلند برداریم.
дар толори дигари маҷмӯаи варзишӣ теъдоди зиёди наврасон аз риштаи варзиши муайтай мароғ зоҳир карда ҳафтаи 5 маротиба машқварзӣ мекунанд. усулан бисёре аз тамринҳои ин намуди варзиш дар даруни ринг ҷараён мегирад. худи намуди варзиши муайтай имрӯз яке аз маъмултарин намудҳои муҳорибаи ҳарбӣ дар ҷаҳон мебошад, ки пайдоиши ин намуди варзиш чандин ҳазорсолаҳоро дар бар гирифта, замони авҷу рушду нумуаш дар асри 16 дар кишвари Таиланд рост меояд. давоми чанд соли охир ба ин намуди варзиш варзишгарони кишвари мо таваҷҷӯҳ зоҳир карда борҳо дар мусобиқаҳои берун аз кишвар ба гирифтани дастовардҳо ноил гардиданд. ба ин машқварзон Меҳрубон Давлатов тамрин медиҳад, ки худ устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон аз намуди варзиши муайтай буда борҳо дар мусобиқаҳои осиёӣ иштирок карда ба гирифтани зинаҳои ифтихорӣ мушарраф гардидааст. намуди муайтай дар ноҳияи Дангара хеле рушд дар бисёртар чӣ қадар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ аншава ҳамон қадар бисёртар варзишгоро ба ҳамон варзиш ҷалб мешаванд. тӯли 7 сол мешавад ки кори фаъолият мекунанд. чандин варзишгаро чемпион шогирдон дастовардаи вазнин доранд. ҳар сол мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ сафарбар мекунанд. дастовардаи вазнин дар ноҳияи Дангара шогирдон хеле нағза дар منتخب جمهوری تاجیکستان درآمد چی میکنند؟ راخت در مسابقه‌های بین‌المللی دارد. چمپیون جهانی که بین 38 دولت برگزار شد، این نمود اروپاش نیبوی که در راستا و کراسنودار روسیه برگزار شد، در اونجا اشتراک نموده صدور جای سوم که پرچم واردار جمهوری تاجیکستان پرچم وارد شد. дар риштаи муайтай 8 амалҳои дасту пой кор фармуда мешавад, ки мураббӣ онҳоро ба шогирдонаш қариб ки ҳар рӯз талқин мекунад ва онҳоро ҳушдор медиҳад, ки ин амалҳоро бо техникаи баланд анҷом диҳанд. муҳаммад Мирзоев аз дастбараварони ҳамин толор ба ҳисоб рафта дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат меварзад. муҳаммад аз кӯдакӣ ба ҳамин риштаи варзиши муайтай раҳсипор гардида мехоҳад мисли Лоиқ Раҷабов, варзишгари шинохтаи кишвар, ки зодаи ҳамин диёр мебошад, парчами кишварро дар арсаи байналмилалӣ парафшон намояд. ман падарамро хоҳиш кардам ва гуфтам ки маро бар ҳамин зал бар гирифта овард дар зали муайтай. дар хеле мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ иштирок кардан, ҷойҳои намунавӣ гирифтаем. ман миннатдории худро ба раиси мактаби варзиши ноҳияи Дангара мерасонам, ки моро ба хеле мусобиқаҳо бурда ҷойҳои намоёнро мо гирифтем. ман мехоҳам дар муайтай машқу тамрин кунам ва берун аз Тоҷикистон рафта парчами Тоҷикистонро баланд вардорам. яке аз намудҳои маъмулии варзише ки дар мамлакат ҳаводорони зиёди худро дорад, ин бешубҳа гӯштини тарзи ҷудо ва миллӣ мебошад, ки дар ноҳияи Дангара дар ҳоли инкишоф аст ва рӯз то рӯз шумораи машқварзон меафзояд. ба ин наврасон мураббии собиқадори гӯштини миллӣ ва риштаи ҷудо Бобоҷон Михаков тамрин медиҳад. мавсуф ини ҷарони сабт қайд кард, ки ин ду риштаи варзиш миёни ҳам робитаи ногусастание доранд ва ӯ то имрӯз дастбараваронаш дар мусобиқаҳои вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок карда ба гирифтани зинаҳои фахрӣ ноил гардиданд. дар ин толор варзишгарон ҳам аз намуди ҷудо ва ҳам гӯштини миллӣ машқварзӣ мекунанд. муҳиддини Фатҳиддин аз ҷавонони боистеъдоди ин толор мебошад. ӯ бисёр ҳам усулҳои ҷудоро бо техникаи баланд анҷом медиҳад ва дар мусобиқаҳои гуногуни дохили ҷумҳуриявӣ аз қабили ноҳиявӣ, вилоятӣ иштирок карда ба гирифтани 28 медал даст ёфтааст. ман аз кӯдакӣ дар куштин хело шавқу зиёд доштам ва маро падарам ба маҷмӯаи варзишӣ оварда. ман то ҳоло бошад дар ҳамин маҷмӯаи варзишӣ машқу тамрин мекунам. ман мехоҳам ки дар мусобиқаҳои дигар дар дигар давлатҳо рафта иштирок карда парчами Тоҷикистонро баланд бардорам ва ман мехоҳам мисли устодам Хӯхак Бобомуроҷ чемпион шавам.
дар ошёнаи дуюми маҷмӯаи варзишии ноҳияи Данғара толори муосир барои риштаҳои волейбол ва футболи хурд амал мекунад, ки бо доштани 3000 ҷойи нишаст барои баргузории дилхоҳ мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ мувофиқу мусоид аст. волейболбозони якачини бонувони ноҳия дар ин толор тамринҳояшонро баргузор карда ба мусобиқаҳо омодагӣ мебинанд. волейбол аз ҷиҳати ҷолибият ва машҳур будан дар байни намудҳои гуногуни варзиш пас аз намуди футбол мақоми дуюмро касб мекунад. ба ин намуди варзиш тақрибан 1 миллиард яъне 15% аҳолии сайёра машғул мешаванд ва боиси хушҳолӣ аст, ки дар қаламрави кишвари азизи мо ба ин намуди варзиш таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мегардад ва ҳамвора мусобиқаҳои гуногун барои кашфи чеҳраҳои нави ин намуди варзиш доир мегардад. ин духтарон низ ба намуди волейбол бисёр майлу рағбат доранд ва ҳама рӯза тамрин мекунанд, то оянда дар мусобиқаҳои гуногун ноҳияи Данғараро муаррифӣ намоянд. ба ин волейболбозон мураббии ин риштаи варзиш Умеда Тоҳирова, ки таҷрибаи 17 соли корӣ аз ҳамин риштаро дорад, тамрин медиҳад. дар онҳо шогирдони ман зиёда аз 12 нафар шогирдоне ҳастанд, ки дастпарвари ҳамин намуди волейбол ҳастанд. мехоҳам, ки ҳамавақт парчамбардори Тоҷикистон бошанд, ба корҳои беҳуда даст назананд, омада дар ҳамин намуди волейбол машқ кунанду беҳудагардиро роҳ надиҳанд. дар мусобиқаи клуб дар иштирок кардем, бо ноҳияи восеъ клуб иштирок карда сазовори ҷои дуюм шудем. дар ҳамин ноҳияи Данғара духтарони бисёр ҳастанд, завқманд онҳоро тайёр карда ба намуди волейбол ба якачини ноҳияи Данғара иштирок тайёр мекунем. дар ҷараёни сабт чашми мо ба як бонуи 54 сола афтод, ки новобаста аз сину сол ҳама рӯза ба ин ҷавондухтарон ба ин толор омада ба риштаи волейбол машғул мешавад. ман тӯли 4 сол мешавад, ки дар ин варзишгоҳи ноҳияи Данғара ба намуди варзиши волейбол бозӣ иштирок мекунам. дар мусобиқаҳои байни ноҳиявӣ иштирок карда дар байни бонувон ҷои аввалро ва сазовор гаштам. ман миннатдорам аз ҳукумати давлат, аз пешвои миллат, ки чунин варзишгоҳи замонавӣ сохта ба мо додааст. ман аз бонувон ва занон ва духтарон илтимос мекунам, ки омада барои саломатии худашон дар ин варзишгоҳ кор ва фаъолият кунанд. дар мусобиқаҳо иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гардидем ва мехоҳем, ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ низ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гардем ва номбардори парчами худ гардем ва ба духтарони ноҳияи Данғара тавсия медиҳам, ки омада дар ин толори варзишӣ машқу тамрин кунанд ва миннатдории худро ба пешвои муъаззами миллат мерасонанд, ки ба мо чунин толори варзишии хуб муҳайё кардааст. ин толоре, ки ҳоло рӯи экранҳои шумост, толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Данғара мебошад, ки варзишгарон аз рӯи намуди куштини ҷудо ба тамринҳо ҷалб гардиданд. ҳамарӯза дар 3 баст 90 нафар ҷудокор зери роҳбарии мураббии Искандари Убайдулло машқварзӣ мекунанд. мавсуф дар ин самт шогирдони зиёдеро ба воя расонидааст ва яке аз нафароне маҳсуб мешавад, ки барои рушду пешрафти куштини ҷудо дар ноҳияи Данғара саҳми бориз дорад. дар тӯли 8 сол шогирдони ман дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гашта ва оянда дар пеш мусобиқа ҳаста кӯшиш карда истодем. дар инҷа бачаҳо машқ кардесиянд, кӯшиш кардесиянд, ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок карда ва сазовори ҷойҳои намоёнро ишғол намоянд. соли 2020
با ابتکار فدراسیای جودوی تاجیکستان به جودوکاران این تالار لوازمات ورزشی انعام کرده شد و در تأسیسیابی این تالار سهم گذار گردید. جودوکاران تالار مذکور از این اقدام که فدراسیای جودو قناعتمند بوده تا این زمان الکی در مسابقه های گوناگون ورزشی اشتراک فعالانه کرده از خویش درک دادند. خوشدل نظرов یکی از نامداران تالار مذکور میباشد که به رشته جودو بسیار هم شوق و هوس زیاد دارد و بهر موفقیت‌ها هر روز تمرین میکند. من دستپروری مقطع ورزشی ناحیه دنغره میباشم. من از استاد خود اسکندر عبیدالله خیلی منت دارم که به ما نازکی‌های نمود گوشتینگ زودو را میآموزد و ما در از گزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان منتداری خود را بیان می‌نمایم که به ما این چنین تالارهای ورزشی زمانوی و دستگیری به غرضانه آنهاست که ما در این مسابقه اشتراک نموده سزاوارهای جایهای نمایان می‌گردیم. من در چندین مسابقه های شهری جمهوری اشتراک نموده سزاوار جایهای نمایان گشتم. جودو نمود ورزشی است که در آن همه انسان را از بیهوده‌گردی به ورزش مشغول می‌کند و کسانی که به جودو مشغول میشن بیهوده‌گردی نمی‌کنند و جودو این حیات من است. امروزها جلب مردم به تالارهای آب و تابی بدن نظررس است. در ناحیه دنغره چنین تالار مخصوصی ورزشی دوامی 5 سال است که فعالیت میکند و البته آن در مجمع ورزشی ناحیه جایگیر است. در این تالار همه گونه تجهیزات‌هایی برای این نمود ورزش مشغول شدن با شرایط خوبی ورزشی و معیارهای جهانی جوابگو تامین میباشد. همه روزه ساکنان ناحیه دنغره و دیگر دوستداران نمودهای ورزشی وزنه‌برداری و آب و تابی بدن به اینجا آمده و تمرین‌های گوناگون اندرمان می‌شوند. دوام سالهای صاحب استقلالی مملکت میان دیگر نمودی ورزش از روی نمودی کشتنی طرزی آزاد ورزشکاران ناحیه دنغره چنانه که در بالا گفتیم و یک قطار دستاوردها شرف یاب گردیدند. شروع از سال 2003 تا امروز کشتنی طرزی آزاد در کشور خیلی رشد کرده. امروز هواداران این نمودی ورزش در حال افزایش قرار دارند و این نورسان که در بسط اول تمرین میکنند مربی این رشته ورزش ساروان ابوالحیایف تمرین میدهد. او دوامی 10 سال است که در این سمت کار میکند و ورزش در رگ و پیوندش جا گرفته است که به آن خود را تصور کرده نمیتواند. موصوف در سمت ورزش پیروهای پدر را که خود ورزشکاری کسبی بود دوام داده ایستاده است و برای تربیت نسل نورس ناحیه سهم گذار گردیده از این کار خویش حلاوت میبرد. شخصا من падарам низ варзишгар буданд ба мо ин чиз сулолавӣ аст аз падарам. ман ҳамчун касби падарӣ интихоб кардам ва хушҳол аз он ҳастам ки барои омода намудани варзишгарони касбӣ ки дар арсаи ҷаҳонӣ ва арсаи байналмилалӣ иштирок менамоянд ҳам як ёрии худро расонам. варзишгароне ки айни ҳол тамрин карда истоданд дар мусобиқае ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мегардад омодагӣ дида истодаанд. نورسانی که در اینجا مشق و تمرین میکنند و خوبی از اجرای اصولهای این نمود ورزش میبرایند چون که مربی این اصولها را به آنها به همه نازکی‌هایش آموزانیده است. برای تقویت گفته‌های بالا از هنرنمایی این نورسان تماشا میکنیم. من 3 سال شد مشق میکنم، میخوام با مشق کنم ورزشگاه زور دنغره شوم. بخشیده به جشن 30 سالگی استقلال جمهوری تاجیکستان در کنار راستی باغ پرچم ملی ناحیه دنغره با حضور پیشوای ملت سنه 16 ایون این میدانچه معاصر ورزشی مورد استفاده قرار داده شد که حالا نورسان و جوانان سن سال 12 تا 14 ساله از دسته سامان ناحیه همه روزه زیر راهبری دو مربی مکتب ورزشی و تمرین ها مشغول می شوند.
طول 2 سال میشود در مکتب ورزشی ناحیه دنقره به نوسان تمرین میدهم. شکرانه از سازمان سول وحدت ملی میکنم که به این مجاچه ها رو به ما میسازد. ما جوانان برای نوسان تمرین میدهیم که در آینده پیشروی دولت شود و دسته سامان رو در آینده معرفی نمایند. فوتبال چون یکی از نمودهای عمومی‌ترین ورزش، بزرگترین پدیده ورزشی اعتراف شده، در نوبت خود از همه نمود معمول و دوست داشته‌ترین عامه‌های وسیع بوده، مکانیزم مهم برای انکشاف جسمانی و معنوی و تربیت شخص، علل خصوص در بین نورسان و جوانان، و این چنین جلب اهالی به تربیت جسمانی به شمار می‌رود. شماره چنین میدانچه‌های ورزشی دومی چند سال اخیر است که در قلمرو ناحیه دنقره زیاد گردیده است که در آنها شماره زیادی دوستداران این نمود ورزش تمرین می‌کنند و زمینه خوبی کشف چهره‌های نوی ورزش در سمت فوتبال می‌گردد. ورزشگاه مرکزی ناحیه دنقره از سال 1992 با ابتکار محمد رحیم کریموف بنیاد گردیده سال 2010 پورا تعمیر کرده شد و حالا با تعداد زیاد از 8000 جای نشست و سبزه طبیعی در خدمت اهالی ناحیه می باشد. محض در همین ورزشگاه دسته های پیشینه دلیر و دنقره ناحیه دنقره مشق و تمرین می‌کردند و بازی خانگیشان را دایر می‌کردند. همچنین دسته سامانی ناحیه که امروز یگانه دسته فوتبال ناحیه می باشد، در این ورزشگاه هنرنمایی بهترین خود را نشان داده بود. حالا باشد دسته با بعضی سبب‌ها پریشان شده است و این برای ما چون معمای سربسته باقی میماند. نورسان و جوانان ناحیه دنقره بیشتر به نمود ورزش گوشتین شغل ورزی را در مسابقه و فعالانه شرکت می‌ورزند و به دستاوردها نائل می‌گردند. در حدود ناحیه 10 نمود ورزش به دوستداران ورزش تعلیم داده می‌شود. با امید با افزایش کردن ورزش در کشورمان، برنامه کشوری ورزشی من را در همین ناحیه آفتابی کشور به انجام می‌رسانیم. بینندگان گرامی، به ورزش مشغول شوید و با رعایت قاعده‌های بهداشتی خود و نزدیکانتان را احتیاط نمایید. با برنامه تلویزیون ورزش بودن را فراموش نسازید. خیر.